Ки паренашон мепартояндшон ва ҳамин шеъра мехонам. Куштиву накарди гу, роҳи дилум багир, Оҳи дилам мегиратам. Шикастаро дубора пайванд. Бародаро, ман шуморо намедонам, ман рафтам баня. Э, мебахшен, духтарак, ман шуморо қатъи бывший арӯсум монанд кардам, бахшиш. Ҳеҷ ку намекунам. Ёдаш карден чӣ? О, ёдаш кардам. Үйлерің сүтті ішсін, ал балдарың нән жұрт болып, бақытты, сендерге тек әр уақытта қуаныш әкелсін. Әумин. Әумин. Нашоти нами духтарама чӣ гуфтаниям? Гӯшкаи маллах намхели обрӯи нами тоҷикоа резондагӣ нам данчикид, маълум ай ки эҳсоскагира ганда намхели каҷила шудагиай. Э, бача, бихе дарс бирем, ата мекушад. Накушам. Занам бита, худам ба хоти худам ман бирам. Курманҷи ҳара гуле. Here dile mine. Вара ба мин гуле. Ez bete tünem. Гуле, аз таҳиз диким. Ez bete namım. Гуле, гуле. Курманҷи ҳара гуле. Ҳара диле мина. Вара ба мин гуле, аз бета тунама. Бисёр бачаҳо энергетика бисёр мехӯрад ва ман ба менависа: «Акои Ғуломҷон, қувватам паст, чӣ кор кунам?» Барои шумо як маҳсулоти табииро тавсия метиҳам: энергетика умуман нахӯред. Ҳамин дуташ як моҳда мерасад. Як бор гирифта хӯрда бинед, қувваттонро баланд мекунад, иммунитетта баланд мекунад. Бовар кунед, ман ба ҳазор раҳмат мегӯед. Чӣ хел дастрас кунем мегӯд, содда кара мефаҳмонам. Комментария ба рақами якро нависед, басанда, шумо ба алоқа мебарод, куҷо ба гӯед, доставка мекунад. Мардак, икена телефони шумо? Оҳ, падар, биё, ёрдам деги. Вазъият чиз, ҳозир ман агар бугум, ту бовар намекунӣ. Ман ай ишқи бисёри тура, ай нағзбинии бисёри тура ман худам оператсия кардам. Ин ман ина, падар, гап за худо. Ака, бачам ҳамин ишқ меган, акда ишқ, ишқи хона сӯхта. Фаҳмо, бахшиш. Ота, ман гапат надорам. Е, бача, чӣ хеле гапат надорам? Зиндагита бикам, зиндагита шарманда. Тобаи, читари дуруға, читари авлодем ҳамин мо. Иш кияй бо ишам ай телефони шумо биромад охӣ? Ишам ай телефони ма ёфтӣ? Иш кӣ буд? Бест, бачам, ака, вақти шумо дугум келон, зиндагитонро вайрон накунед. Ин маён, ин ма ҳамин очамира ганда сахт дӯст доштум, ман рафтам, худма оператсия кардам, ака. Ҳар хеле очаш ман вақташ да Шакира будам, лоле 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 ҳамхида. Бахшиш, холаҷон, бахшиш, тағоиҷон, ман фаҳмидам. Ота, гапат надорам. Е, бача, е, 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 бас кун, бева бозита, е, зиндагита бикам, намефаҳми. Салому алейкум, духтарак. Мебахшиву, ман парен дорам. Акаем, тарафи центр чӣ хали бирем? Ман худам тараф центр рафтесам, акаҷон. Биё, хай, биши, рафтем. Манам тарафи центр рафтесам, ра нишонтон. Мебахшӣ. That make him real vex every night, every day. He's sending you a text, baby, come back. Салом алейкум, мардам. Стойка шавӣ. Нимҷода пешакай бахам меҳмонӣ омадагем. Хатия бида, пеши ҳами Кремл ба тоҷикӣ гав намезадем. Имҷо спор кардесем, ки то шуда духтарои тоҷик дар Питер бисёртара. Ман хиёлам барои хеле кори хуб ё спорт кардистам. Не ки якай баха гуфтесем, ки то шуда не, духтарои тоҷик дар Москва бисёра. Ҳамин ту барингуҳо дар Москварам, дар Питерам рехтагин. Дастгирӣ кунед, духтарои Питер. Ҳарда даф шаямон пеши площадь, ки ҳози ҳамин Ленин мехеза, ҳарда мег. Ҳеч намешад. Ай, не, ба номи Худо, баланди бадай. Не, то мехӯрад. Дафшка, ба номи Аллоҳ, метарсам. Э, дафшка, э, бес! Э, дафшка, шармандам кади, Худо бизанам. Ай, буги, буфром, ба Худо мефром. Бигир, гумушку, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Э, бача, бугирш. Шарманда мекунӣ, рафо? Ай, э, бача! Эй, ака! Э, бигир. Эй, ака! Ай, ай, бох, айда сахт мешава. Айда сахт мешава. Сахт мешава, ба номи Худо. Бигир! Ин ами мошини мара штраф кунӣ рафтеса, нигоҳ карад, не ки ман мошин ма мегирам, мегирезм. Не, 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 да за штрафта, не, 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 уже штраф када. А чикораш кунам? Да куниё чад биза. Э, бача, ту чикор мекунӣ дар инҷа? Ҳам хона арӯсум давдум, ака. Ҳамҷош камам камам муча кардум, ака. Ба гуфт: «Ҷон, оста оста поён буфуру». Ин поён да фуру омадам, ҳеҷ не ки файрод кунам. Ӯ арӯси тура хиёл карда, ки ҳушёрӣ. Агар мефаҳмидӣ, хе девонаи сразу мегуфт: «Ҷон, фукамон». Маҷнун бабо, мебахшед. Э, духтар, як минут. Бахшиш, як чӣ пурсам. Гуфтум, ами цепочкаи гардантуна ай ки ҷо гирифтед? Э, напурсен, акаҷон. Ин цепочкара дар давраи кӯдаким як дӯстдоштам додагӣ буд ва ваъда дод, ки аз ҳамдигар ҷудо намешем. Леки як рӯз ҷангал шикор рафт, дигар бар нагашт. Ман то ҳозира ҳис мекунам, ки вай зиндай, лек бисёриҳо мегӯянд, ки вай хирс хӯрдай. Парвиз, и ти? Ту зиндаӣ? Ман медонистам, ки ту зиндаӣ, Парвиз. Чӣ? Чӣ хали Парвиз? Девонаи ма, афандиам. Як рӯз ҷангал рафтем, цепочкара ай дури гии хирс ёфтам. Ту метавонӣ дига интизор нашавӣ, ӯ Парвиз тура барвақт хирс буд. Чӣ? Бира дафша, маймун! Ай, чӣ чӣ базади, э? Ақаллан бугун нуқра ё бижутерия мехара ягон кас.